Чӣ ба шуна қадар шумо пас мезанед? На қофия дораву, на логика. Хезе 20 20-та ай Респро шумо пас медонед? Тарчон шогирди шонанд. Респро қанша бизанад, Навик оз ҷой якм дай. Ҳозир Респро ба қатъи Хезе ҳар душ яхела гуфтанӣ. Не, Респро камтарак состарак ҳалик мезана. Ман мисол мухлисам, метавонам бугум, ки ай Навик ё ки зиндагианя пастая баланде зиндагӣ дорад, пастиву баландӣ. Агар шумо фарбе ҳастед, мехоҳед хароб шудан, ё ки хароб ҳастед, мехоҳед, ки камтарак бузбала бишед, ё ки мехоҳед, ки риш бироред, ё ки мӯи сартон мерезаву намехоҳед, ки мӯи сартон биреза, ё ки сафедчаи пӯсти бадан доред, пас ба ҳамин номеро муроҷиат намуда, аз дорои софсавдо истифода баред. Салому алайкум, тамошобинони канали Меҳроб Про. Бачако, созен, хубен, ҳама созай? Имрӯз акай Додихдора барнома да файрод кардем. Салому алайкум. Неки хидмон офисшон омадем, мақсад савол ҷавоб мекунем қатиш. Хуш омади, ака, барнома монда. Хуш омадем да офистон, ака. Офистон ё ки офисмон? Офисмон. Таем касам да бе корута тамҷа бубуд кадам, фарқш чи? Гап нест, ака. Ма соли ки намесум там. Азор омад, ака. Бачако, ози ака Додихдора қа савол ҷавоб мекунем. Якум савол сар мекунем ай Шон МС, ба хотире ки дар чӣ видеош ки мебинем, фақат Фақат дальше. Дар чӣ видеое ки мебинем, фақат Шон МС хеле кард, Шон МС хеле кард, фақат пастш мезанад. Баъд мо ҳам комментҳошро мехонем. Ман ҳамҷа ки будам, худам медонистам, ки чӣ хел шумо аққурат-чапак мекунед, чӣ хел шумо норозигӣ мекунед. Акас Додихтора савол метиҳем, ки чӣ ба шуна қадар шумо пас мезанед? Ма пас мезанам? Ма пас намезанам. Мақсад, ҳама чизошонда мегӯем, ки ҳамин чизе мекуна, нитоа мегӯем, безебай. Шона критиковать мекунам. Пас задан и дига чизае. Пас задан яъне асос, агар беасос боша, и пасзание. Агар асос қати гап занӣ, вай критика ном дорад. Критика ба тоҷикӣ танқид мешавад. Яъне корҳоеро мекуна, ӯ статусеро, ки вая мухлисош меган, ҳамун корош ба ҳамун сифати ҳамун статуса надорад. Значит, яъне мухлисош чим чиш мебуроранд, ай Шонпол, ай Эминем да болош медоранд, но фристайли охириша дидем, на қофия дораву, на логика. Мақсад, шумо пасш намезанед, танқидш мекунед, мақсад асос хати чизое ки беасос ҳичиш нагуфтам. Ҳамин беасос ҳамун мардака ман кор надорам. Именно ба Шаҳбоз ман вообще кор надорам. Фақат Шонда? Бале. Ихе ки бигирем, агар аҳамият метем, чӣ ковере ки Шон МС ҳаста, чӣ номида ки Шон МС ҳаста, просмотр дора, медрои, фақат Шон да замина. Не, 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 и кор моҳи август навикда буд. Ҳозир Шон МС да. Бо мумкин Шахер уже шавад, барои ки навбати Шахер омадист. Ана миран савол доштем мода, ки Шахер қатӣ ки Лонли ӯ қашапушап кард, чӣ хеле ки акай Маъруф гуфт. Ма амрӯз прямой дажда доштем, ки бардорен ҳамун савола будем, ки ҳарчи акай Маъруф пешаи ма савола дод, байншон ҳамин хе гап чап рафтеста. Я сторис шумо дар Тоқи ТВ ҳастае, ки чихе мегӯян, ки бачако қуш нашен, дар байншон чизе ҳаста, неста, оли мезгара, ки ӯ байни хичон уже Шахер видео кард, гуфт: «Ҳамад, иди». А шумо мегӯен, ки ҳоли кордоршон нашен, чизе ҳастай байншонда, мезгара. Оз агар нападатшон кунем, видео дига намекунам. Хе бугӯем, мекуна, на? Оз кадестан, уже хит кардан наебини, хаб кардагиан, дига видео накардеста. Сабабш чи як? И бачако мефаҳманд и чизоро, барои ҳамун резко изменения чувствовать мекунам. А и ваёш намефаҳманд, не? Я вақт Респро ҳам хеле буд, Респро ҳам хеле буд. Респро қанша бизана, нави граф, ягон гап чап нашид. Вақти Мастер Азия. Ӯ вақт именно из-за того, что ки ҳамон вақт ҳамон қадар гап чап шид, иконаш да нави граф ягон гап нашид. Хап дама. Опыт дора. Нашод рафтан, нашод ҷудо шидан ай гурӯҳ, Навик оз ҷой якм да, ки мирно, дружно ҷудо шид, ягон гап чап нашид. Ҳозир Респро ба қатъи Хезе ҳар душ яхела гуфтанӣ. Не, Респро камтарак состара, ки бе ягон гап чап, бе ягон сир кушояк чӣ шида. А Хезе авлод, Хезе 20 20-та ай Респро шумо пас медонед? Нашод именно якдигарфаҳмио. А трек проекда не? А не. Чуа? Реально трек. Яхнака чӣ хеле вақта ях кардам, ларзам гирифта. Мезгарем дуюм савол, Лен Мастер. Лен. Лен баъди вақте ки чанд қа пеш буд ду тема, шумо бояд ответш медоден, надоден. Барои ҳами ответа ман шумо мегирем. Якум, 6 моҳ ба фикрам гузашт, нагузашт, видеотонда фақат 6 моҳ гуфтен рептиҷира. Бачо ки мусор гуфта буд, чиш гуфтани? Ҳеч. Ҳолам ҳечи? Не, тамом, вақт гузашт, ман хатиш гап задам. Ҳозир байнтон ҳама садай? На, бомб мебахшӣ Ленд. Бахшиш пурсид? Не, ман агар ки барои ки уҷа хатогӣ аз тарафи ма шидаги буд. Чӣ хатогӣ? Ма гапера гуфтум, ки опасность монд офисшона, барои ки батл да офиси ваё нагузашта буд. Ма ҳами гапа гуфта будум. Основной гапаш ҳамида буд, ки ту вообще фикр карда гап зад. Нигоҳ, вай Тоқи ТВ да неста, яка вай полный отдельно. Ҳамун ҷай. Вай короша буд мекина, не ки шумо просто гуфтениш, ки да ҳамун офис батл гузаштага, а ӯ шуморо гуфт, ки темаи батл буд, не ки шуморо гуфт, ки рептиҷи бачо ки мусора, ки як вақто да ҳамин дурун буд. Баъд ягон камтарак бизгара, ягон ҷои дига бирава, Тоқи ТВ ягон видео куна, хато боша, уснам бо бачо ки мусор мегӯям. Ман ба ҳеҷ кор надорам. Ленда ҳеҷ гуфтани нестин? Ленда чӣ мегӯм? Хай, қадар. Вай прав, вай асос дора, далел дора. Бахшиш пурсидестен лен? Ман уже чандум бора пурсидам, ду бора, сеюм бора, бо қад бо навистум, қадиш гап задум, фаҳмондум. Ҳозир байнтон ҳама садай? Ман ягон претензия надорум Ленда. Агар ба ҷои Синат Шарипов мебуден, ҳамин батле ки Шон МС Райдер ташкил кардам. Анги Синат Шарипов мекардам. Батла месӯзондӣ? Яки рейкл қатӣ ки шахирам хеле батл кунад, чикор мекунед? Ман ягон сум набуда бошам. Вообще ягон хай қадар уно офис, уно чира мегирен, Кинг Саунд. Кинг Саунд 50 на 50 тақсим. Хай, баъд худаш. А як рӯза ай кортон мемона, як рӯза кор ҳама камера чида. Не, ман ягон сум намесӯзум. И батли убиткаи батли рейкл шахира ба убиткаи батли Шон Райдер ягон хел сравнивать карда намешавад. Охи, ихе бигирем, ака, вай д се видео кард дар бораи ҳамво, просмотрҳои соз гирифт, минутҳои дроз дошт. Сумша нагирифта, қалам 50%-ам нагирифта. Ба чи не, як максимум гирифта боша, 56% гирифтаги. Гарени сӯхта. Батли Ралик МБ. Ралик мезана. Чувал Ралик? Барои ки диси Ралика гӯш кунӣ, диси МБра гӯш кун, уже раунд Ралик брид. Мумкин вай МБ просто даромада боша, вай хонда, ягон чия хонда партофта. Ман МБра медонам, чи хеле. Шогирди шона? А, не, нашод, ҳарчон шогирди шонанд, ҳарчон қати шон рафту омад доранд, ҳардушонда шон творчествошона, карьерашонда конкретный повлиять кардагиай. Да иҷа намешавад гуфта, ки типа шонира ёрдам мета. Шон ҳеч ка, шон худш да ёрдам намета. Маълума, батлда мебиромад, ёрдам фристайлоша бин, шон ягон каса ёрдам намета. Максимум там ки мега, ин шахил бугӯ, иҷа шахил бугӯ, бугӯ ки текст нависа, уже видно, что не. Вай ягон шогирдош да текст менависак чи? Ма аввал ҳам хеле хиёл мекардам, но баъди ҳам чиш не, ман бовар надорам. Ҳозир шон норозиян, ки репа наметона ҳозир хонда, мақсад. Не, фристайл мега, аму Дазл як гапи зур гуфтагия, ки дар реп навигарӣ овард. И фристайл нест, и навигария. Чизое кадесае ки и навигария дар реп. Ҳеч ка наметона. Бита мемонӣ, бита намеқапӣ ва гап мезанӣ, даже қофия баста наметонӣ. Не, хеле расти. Рангишон наметоне навигарӣ ва калак гирифт, акай доди худо, ки шон шонпола. Короли репа. Короли репа. Реп. Реп. Шумо метонед реп хонда, ака? Не. Хондагиен гӯядета. Хондагием, не ки наметонам. Ҳозир метонед? Ман вақтш наметонистам. Бит қабида метонед? Бита қабидан, ман кӯдакӣ ман музикара чувствовать мекардам. Нашод бит қабидан, это не реперство. Агар ки ту бугӯй, бита биқапи, репер ё бита любой хел қабида метонам. Бита қабида метонед, просто подавать карда наметонед, не? Подаватам карда метонам. Чиша наметонед? Просто ҳамун чиз ма дар дурунам надорам, ҳамун изюминкае, ки мотив придумать кунам. Нигоҳ кунед, ака. Ту агар бугӯй, ки ту репери, о, ман чени ту репер ҳастам, о, хеле хеле ту мехонӣ, ҳам хеле хонда метонам, но и чиз, это не музыка, это просто фикр так гуфтан дар тори бит. Хай, баъд. Музыка бояд ягон чиз дошта бошад, ки уна ӯ тамошобинае ку гапшам нафаҳма, ай кайф куна. Американский трекора гӯш мекунӣ ку. Вақтшам хеле чизо набуд ку, пешае ки барон ҳам хеле трек хонданда ҳамин чиз набуд. Кӣ мега набуд? Набуд. Мусиқӣ ай давраҳои пайдоиши инсонӣ аст. Охи, неми стиле ки ҳозир кадестан, R&B-ш меган, ҳамин чиза намекардам. Просто пример, Эминем. Тоҷико. Ман Эминема мегӯ, мегӯй набуд. Не, ма тоҷико да гуфтестам. Хайна тоҷико стоуны критики, послушай наши критики, битовые музыки, таджикский рэп. Иш чиай? Ки буди? Зион. Ё ки зиндагӣ аняс пастая баланде, зиндагӣ дорад пастиву баландӣ, зиндагӣ мотив дорад. Охи, чизе ки ни ҳози Барон Карлеон кадеса, ҳамура ҳамуа. И уже замонавия, и дута чи яҷоя шудага, rhythm and blues яҷоя шудага. Да, чизои ҳамиё мақсад хеле маънорам накоӣ мешаванд, фақат музыка. Маъно дора, шу ко. Карлеон да, ҳо, ман Карлеон. Да, Барон надора. Ма секси мега, чим чи мега? Мак секс, ма секс символи ҳами маҳалла. Чӣ мешавам? Мак бачаи красавчик ҳами маҳалла. Бачаи красавчик мешавам, ягон маънои безеб надорам. Не. Бо бисёриё мегам маънои. Мега ман кӯчи мир, ма ай кӯчаи мир, мега, ба лаҳҷаи хуҷандӣ гап мезанам. Я видеотонро дидем қатъи акаи Шаҳриёр Шахер, вай сторис кардагия, чӣ кардагия, чанд қа пеша, чанд як сол пешаям хеле сторис нависондагия, ки баъди як сол ёки баъди чанд қа, охи, ҳам сторис амура баъди чанд қа ҳама гап ютуб да ҳама шод номи ма гап мезананд. Ҳозир ҳамун чиз шидеста. Ҳама пишти Шон Райдер гап зиста. Кам кам. Ҳаст, но кам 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 буд. Хезе 26 ба 1 да кам кам буд, Шахер да навек диса буд, кам кам буд. Шахершон реп да любой ҷо хондеса будан, кам кам буд. Шахер ай Авлод Медиа бромад, кам кам буд. Хеле кам кам не считается. Оли гапи гуфтагиш нашид мешава ба гуфти шумо? Баъди батли Рейкл вероятность аст, ки да батли ягон гапҳое бига, ягон сирҳоеро фош куна, ки мумкин шавад. Через Рейкл ваюда ранги треки модар. Барои ки Рейк о пада чера дичхеле модар гуфта диса. Ман да кайф кардам. Пада Рейкл по-любому и ситуацияра мега. И будаги не. Ана ура медона, ки мега, а ӯ ответа тайёр мекунад бешаки. Через Рейкл метавона, ки бачакура чӣ хеле ки да видео ма боварӣ надоштум, Шахир ҳами қадар мақсад видеош да ҳами чизош да меди, ҳамн видеое ки кад ку гуфт, ҳаматон ҳами чиза боварӣ надоштум. Шумо бовар доштем, ки як рӯз, не як рӯз ҳами Шахер зидди ҳамн бачаҳако мехеза, мега, ки ҳаматон. Зиндагӣ оинаро муҳтоҷи хокистар кунад. Шумо дар чӣ мебинед ҳамин ҷидо шави ҳамёра, дар чӣ мебинед, ки як? Ман видео кардам, ман документальный фильм бигем кардам, озвучка кардам, бировардам. Барои куҷора тамошо? Чишона интернет монад. Пул шикаст дод. Ира дидам, тамошо накардам, ба фикрам. Хеле тамошо накарда, аввал тамошо кун. Барномаи мо як бор гап гӯ. Не, барномашон канали портал. Меҳробпро, Макс Про, не Макс. Охи, и аввал Меҳробпро буд канал, чӣ хелай? Холия чӣ хели Меҳробпро буд канал, маълума, ки ай нол сар карденаш. 2 моҳ шид, ака, канал 2 моҳ шид. И просто хайпора мепартофтем, хиёлмон ки гапча боз худмон видео кунем, гуфтем, ақурат мо намекунан. Аввал да набуд ақурат пақурат, ҳамн видео нами ягон батл матл мешид, амура мегирифтем, камтарак озвучка мекардан, мепартофтем. Не ки ҳозир кам кам ақуратошон сар шудеста, ба ҳамин хотир мегӯем, ки ҳамн хайпо бубурӯем, ҳамин мухлисои шон дар дурун бисёре. Меғалта. Просмотр меғалта, мақсад ҳозир дар даруни ҳамин хайп бестем. Шумо худтон ба ҳамин тема сар кардем, контент надорем, меғалта. Бояд планкатона ё бардорем, ё ки каналтона байн меравад. Ҳамин хел рафтан бигирем. Просто барои просмотр гирифта. Баъд чӣ мешавад? Тоқа нестем дар уҷо, чанд касе, значит, бояд сум кор кунем, ки что поделиться кунем, так? Вале шумо бо байнтон нофаҳмоиҳо мешавад. Шумо, мо ҳеҷ ка нестем. Чанд касе? Майма монтажёр. Монтажёр гапот мегиред, раз 1500 сум дар кор мешава, а бояд 1500 сум гирим, мегӯи 30 сум гирим, уже. Меги ранги хезе мешем уро. Любой хезе тут ни при чём, и инсония. Барои чи Шону Элон ҷудо шидан? Барои чи айтим ай байн рафт? Шон ҳозир қатъи Элон ҳар чи яҷоя. Причём тут яҷоя? Яҷоя бидам, салом алейк, это не означает. Видео о қадар ишиша Элон мегуфт, ё ки Элон о мегуфт, ки намехоҳам одама дидан барои ҳамин чизо, яки рафт қачи барнома кард. Значит, Элон бучид, ӯ Элон нест. Ҳозир Элон гуфтаи Шахер қатъи баранда. Не, Элоне ки принцип дошт, Элоне ки як каса, в общем, бад медид, тамом, ӯ одам вуҷуд надорад, значит, ӯ Элон нест. Ҳозир Элон ранги ҳамин чи хеле ки ту гуфтеса, ҳам хеле. Элон ранги шумо бизнесмен бигемиш мешавад? Чӣ хеле ки Не только Элон, ҷа ҳози ҳама намихели. Чи хеле ки соли 2017 мара критиковать мекардам, ки вай хелия, хелия еврей, ҳози ҳама еврей шидаги. Ки ба шуморо еврей мегӯянд? Барои ки нам хели ҳози чи хелиян, чизешон меган, намеган, барои пул мерава, бо дальше корша пеш мебара. Ку вай да главный пулае. Фаҳмидӣ? А кози ҳама хели шидагиан, так что репи тоҷик репи еврей, еврей шидаги, еврей реп. Аммо ера қуш кардан, ам қашмо задан, ки реп биган, реп наган, не ки еврей шид бу. Еврей реп. Эра қуш кардан. Азор омад, акай доди худо, хай, барои саволомон ҷавоб додан. Кубинем, ягон савол дигар намонда? Ҳаст, ту ҳаст, абети тоза штем ка савол ҷавоб. Савол бе савол омада будум, ака, гуфтум, просто чақчақ мекунем дар бораи ами любой чай пеши худмон. Мақсад, ғамзадаҳо аниқ кардем, кияй? Барон видео кард ё ки? Барона видеоша бировардум, соли 2017 видео кардагия, дар барномаи Гапгап профессор мебурдуш, ҳамунҷа гап задагия, ки ғамзада кияй. Охи илоҳӣ. Илоҳӣ. Барнома тамошо кардам. Гуфт, амро тамошо кардам, ба ҳамин хотир амира мондум. Барон мега, ки мега, барон мега, ки касе ки суханҳои илоҳӣ мега, мақсад, ай дузах хелид меорум, хелид меорум. Ина бачаҳои хезе бисёрш мегӯянд, ки уна вағаз карда мехонанд, ё ки шумо мегӯед, туй муборакхон. Ман нагуфтам ира. Дар барномаи миз реп мегардӣ, мегӯ, ки не ғамзада. Рекл гуфт, ки кадоме туй муборак ғамзада, бафтум, оз не ғамзада. Мара гуфтем, бихе, туй муборак ғамзадаи ту, гуфтум, не, гуфте, ки туй муборак хондагӣ, гуфтум, не. Ура решать карданд, бо пагаи дигар шуда бо отменить карданд. Шумо бояд, шумо ҳамин чиза бибуроред. Не, не, мана придумать накардам. Ман мисол мухлисам, метавонам бугум, кияй. Ами ғамзада худаш чӣ маъно дорад? Ҳамира ки биро? Ғамзада калимаи, агар ай луғат бигирем, шахсияте ки ягон наздикш мегзара. Холус ки ки амя таврусӣ мехона, байни хезеда ҳамурам ҳам хеле гуфтанд. Не, ғам ик луғати, луғат перевод кунӣ, ғамзада ба дар чи чӣ мегӯям ку, дар калима, дар лаҳҷавимон, дар байни ҳар хел чиёмон чӣ мегӯям ку, мотамзада, ҳамун ғамзадаи мотамзада. Дар даруни реп чия? Дуруни реп, значит, арӯсаш мурдагӣ. Касере ки арӯсаш мурдагӣ, ғамзада. Арӯсаш рафта ё ки мурда, значит, ғамзада. Муборакхона дигар ғамзада нест. Дигар нест, хай, рафта ку арӯсаш. Не. Короче, хички ғамзада ҳам одаме ҳаста, ки арӯсаш ё ки мерава, кидатш мекуна, арӯсаш мембра ё ки арӯсашу мекуна. Мекуна, ғамзада. Ина бачако ҳам қазаден заден, наёфтен, ғамзада чия? Не, ғамзада бировар, ки ғамзада арӯс мурдагӣ. Хай, ман ғамзада нестам, на арӯсам шу кадай, на туй кадай, на шу кадай, на туй кадай, на мурда. Не, нахондам, туй муборак нахондам. Бо чи, хай, рафта нахондагӣ? Нахондам, рафта, рафти бета мурдум, нахондам. Чӣ гуфтагӣ? Просто ма бисёр хеле тумра кидат киди. Тумра кидат киди, ранги МС 2 кило гӯш. Ма ранг хеле ки наушон чӣ мегӯянд, ҳаётӣ мегӯянд, хеле мехонам. Шон ҳаётӣ мехонам. Ягонта, ягонта, ягонта мехонам, 3 дақиқа треки, 3 дақиқа. Чӣ вақт ғамтон мегиранд, номишонро мегирем? Не, хей, статусера мондагиан, ҷавобгӯ нест. Шон ҳеҷ ка барои шумо ай вақташ ҳами дар реп, просто реп. Ман шона гуфтагим, ки вай репер нест. Вай одаме ҳаста, ки фикраша баён карда метона, вай брава шоир бишава, вай брава китоб бихона, китоб бинависа. Ай вақтшам. Бачако бигирам хона, не, вақтшам хеле буд. Баъд я вақт шона шумо чӣ файрод карда буден? Кришаи рептиҷи. Иҷа асос доро штиян, криша рептиҷи, шон худаш гуфт. Вай гуфтагия, ки биё мара криша. Короче, мо бояд дар портал кор бор мекардем, гуфт, манро мухлис омад, ма рептиҷаи ту рафтагӣ. Ма гуфтам, дақиқати дига кор намекунам. Хай, гуфтам, ман тура даъват мекунам. Гуфт, чӣ хел даъват мекунӣ? Гуфтам, видеош мебурам, мебинӣ. Биё, кришаи рептиҷи биша. Хай, ҳазор раҳмат. Хеле бигирем, агар ки ман намегум, шон дар репи тоҷик ягон кор кардагия накардагия, то есть ман мегӯм, ки шон чӣ хеле ки ҳозира репи тоҷик талабот дора, ба ҳамун ҷавобгӯ нест. Ба солҳои 2010, 11 окей, ҷавобгӯ буд. Он вақт фақат битқапӣ дар кор буда, фикрта баён кардан, дар тори бит фикрта баён кардан. Ҳозир репи тоҷик як қопча ҳар хел чӣ дора. Хеле монанди Музикаву пузика мошин гуфтагӣ. Мегирӣ, фулаю мошин мегирӣ, простоя, ҳичи на кондиционер дора, на ҳичи. Ҳозир кондиционера, о, хелиай шотка, камера, туда-сюда. Репи тоҷик ҳозирам хеле шидагия. Мошини простои Шон МС иш. О, фул пакет, фул пакет ҳозира реп. Агар не, ҳами ғамзадара Шон худаш гуфтагия якум бор. Хай, гуфтагия, нагуфтагия, ғамзадаи калимаи луғатия. Хеле Шон наметавона калима придумать кунад. Не, дами Шон реп. Шекспир нест, ки қариб Дами реп. 25% калимаҳои англисиро придумать кунад. Да, ҳами реп, да, я репш мега, ки ту ғамзад, чимчи парвари, ғамзадаи ту. Баъди ҳаму уже чӣ шид, биромад бар ҳами гапа худаш гуфту, баъди ягон 2-3 сол пасаш дар сари худаш кашидан, худаш ғамзада бироварданаш. Не, хича ғамзада набироварда буда. Ҳозир ғамзада аста Шон? Пушти аруси рафтагиш ноид мекуна. О. Ғамзада. Ғамзада ва намурда арусаш. Хай, ноид мекуна, ҳолиам ноид мекуна. Шон ғамзада. Ҳозиам ноид мекуна. Ҳозир ба фикрам, ки ҳозир фақат фристайл хонда, сая сол шид. Ҳозир ғамзада нест, ҳозир андерш бугем Шон мешавад. бигем Репи ғамзада ҳақ бугем медонӣ, чӣ хеле мешавад. Шогирдо шаю рафтагиан ку. Ғамзада шогирди, а? Ҳар хел шикоятҳо, шикоят аз пириву Дисда номардо. Диста, диста худам хел бо менавист. Вай дисда номардош да Снат Шарипов дахл дора, медонӣ, не? Снат Шарипов номардо, значит, да, уҷа як Снат нест. Мега, ки Да, уҷа морам намёк додагия. Ҳо, барои ки дугонаош мега уҷа. Дугонаш шумое, на? Ҳо. Анам питух шумора мега ё ки акай Снат Фикр Шарипов? Петухш мара мегава, дугонааш биайзира. Не, вақтиш мега да як петухишу бо дугонааш, бо дугонаош. Я питух айнои мо сум кор кадай. Бо қай дугонаош. Снат айнум вай сум кор накадай, ма кор Шумо кардам. кардагӣ. Ма давоя барномаам гуфтагим, як комментаторам хеле гуфт, ки додихдора гуфтагӣ. Рост мегӯям. Ма гуфтум, ки чӣ хес акай Снатай ҳозир вай охи мега, ки батла Снат надор. Ягон сум почти кор накардагия пуштиам. Снат ягон сум Мегуфт, ки ай пушти ман ном кард, окей. Натури, ай пушти шон ном бро. Окей, мегуфтем, ҳо, Снат афтисай, но пул ҷада мо кор кардем. Тоқа шумо хай найном акай Шаҳбоз Шон МС сум кор мекунанд ҳам бо Не только айноми Шон МС, айноми репи тоҷик. Инам шумо нигоҳ кунед, Барон, Карлион, МХЗ 2020, ҳамаш ва ё дастоиниам барои шумо ку намешава. Ҳамвора чӣ хеле ки шуна пас мезанен, ҳамвора таъриф кунена, ковер да ҳамо. Намегира вора таъриф кунем. Охай, чи айноми шон кор мекунед? Ҳозир хайпишоне, вақте ки моҳи август буд ку, темаи навик буд. Навик кам Суратшон буд. Мондум, просмотр намегирифтам. Кам буд ай навик. Кӣ мега кам буд? Аму чӣ ход дамҷа Ҳар рӯз я видеош мекардам, баъд безор шид, гуфт, кадом мара мегира, мурғ номард гуфтем, номард бози чи зинда буд. Шонам я вақтам хеле видео када буд ку каси. Хай, ё иш айрӯиш мегира, уш айрӯиш, короче, кто-то кого-то копирует. Навик гуфт, ки шон ай рӯи ма мегирад, чӣ хеле ки батла. Баро мегум, кто-то кого-то копирует. Хай, ҳар Як чиз айрӯ гирифт, ӯ 10 чиз айрӯи да, як ба 10 рафт, сайҷа коэффициент 10. Кадомш 10? Навик. Навик ай шона зур рафтиса. Не, мисол, навик я идеяша Шон мегира, эй, Шон я идея навика мегира, навик 10 идея шона, фаҳмидӣ? Навик ҳози хап дамай неста, якум ҷуда ҳамун гап. Иҷоза, як гапай, просто любой каса тадам совет: вақте ки планката бардоштӣ ва бо аюда кам кардӣ, уже намегзара. Яхе бора. Мо аҷамстанда карда будем ку, кинои таърихиро сар кардем ва бо кинои просмотр кардем, дига просмотр нагирифт. Значит, ки Планка, яъне одамо дига ту бо чизи хубтар шудат мекунад. Мисол, Роналду, Роналду озин хеле 40-50 голам бизана, тӯпи тиллоӣ нагира, чия? Вай фақат кидая ҳозир. Вай бояд тӯпи тиллоӣ бигира, фаҳмиди? Уже это чӣ шидагия, и обязательный шидагия. Навик ба лиф рафтеста буд, ай лиф фуромада ба Ба чӣ лиф рафтеста, нарафтеста буд. Навик корера кард, ки Шон натонист карда. Шаш Навик ба як. мора номард бировард, яъне мо қадар гап задем, қадар мирғ биромадем мо. Батл намебро. Ман асоб на қобча гапш гуфтум, гуфтум, омад, батлша кард, фаҳмидӣ? Шон натониста буд 6 ба 1. Шон даже батл қади Райдер натонист карда. Худ бу Навик ба фикр мо қади Райдер мебира, батл мекуна, уже ду бора Шона Шона шикаст мета. Мирғ мебрура. Не, мирғ не, шикаст мета. Иҷа да уже байни ё хеле гап чап нест, да байни ё конкуренция. Байни Шону Навик. Байни Шон не, байни Навику Шон. Шон Навика вообще ба ном ба гуфти намегирад. худаш вообще ягон хел признавать намекунаву, но Навик корҳоеро кардеса, ки в общем, Навик Хиштои да деволера, ки Шон бардошт, як хиштош холӣ будан ку, Навик ҳамҷора пур дорад, яки ба дигар ранг, что бидонанд, ки Навика. Да, вайниш фарқ кунад, Навика. Девол рафта, хеле хишти сиёҳ, бо рафта хишти сиёҳ. Бози Навик вообще видеорам напартуфтестай. Навик батла тайёрӣ дестай ва баъди ӯ промахе, ки да 6-1 кард, ичи нахонд ва ба фикрам, да иш минус қати тайёрӣ дестай. Хиёл мекунам, максимально тайёрӣ дест. Сиван қати? Бале, неки хиёл мекунам, Сива намезана. Сива намезана Навик? Ман Сиван десам, бисёр бад гаштеста. Бо трек қати Карлион. Мебинам, футбол боз дорам, туда-сюда. Одамизод агар вундеркиндам бошад, тайёрӣ набинӣ. Хайрам, спорт гуфта мешавад, мумкин бирай, ки бо Навик ранги ам дуфар ягон дуфа аёдиш биброра бо. Непредсказуемый существо, даже аму 6-1 шам непредсказуемый буд, ҳеҷ ка бовар надошт, кадеш ана ки дама бовар дорам, ки накунад. Бо истовуш мета, иқайсна, иқайсна. Навик непредсказуемый ем хадар. Навик ягон чиша пешакӣ гуфта намешавад, чӣ гап мешава. Ана Ралик гуфта мешава, Ралик МБра мезана. Баъди ами дута диси хондагишо ман сравнивать кардам, ман уже мегум, Ралик бриди. СМС голосование ё мешава уҷада, ба фикрам, ё ки бе судья мешава, ҳамиш безеба. Ба фикрам, СМС голосование мешава. СМС голосование да хиёл мекунам, иҷода разницаи калон қати Ралик намебира. Барои чӣ? Барои ки агар ки Ралик Шона ягон гап бига, барои ки МБ ай номи Шон баромад мекунад. Иҷа плюси МБ да СМС голосование меки ва ай номи Шон баромад мекунад, одамо нағзш мебинанд. Устод бо гапҳоеро мега, ки барои чи ай Шон рафтан, ай қафои Шон чӣ гап задагие ку, бо ҳар хел шағолако ҳастанд ку, мераванд МБ да мегӯянд, ки Ралик не хеле гуфт, ана вора мега, мумкин ягон голосовое рӯй кунад, ягон духта қади гап задагиай байни. Асосан ами бача, любой репер як минус доранд, ки духтара, як духта метавона ҳамаша ҷанг дозад. Кия як духта батли кирам хеле када буд? Батли Ралик, 0 грамм. 0 грамму Марио. Бале, 0 грамм Марио раву Навик бира да байни бурам духтар буд. О, бисёр буд. Да, байни байни Райдер 0 граммам, уна лия бия Райдер мия, хеле гапо. В общем, духта будагия. Бе духта намешава хубо. Хиҷа айби реперо мия, ки слишком дилшон чи бадай, састи бадай. Даже Шонам хеле, баро ки Шонам бисёр чизоша нави гуфта буд ку. Ами тема да ким ки ҷорам боша, то мехӯрем, да сари ами Шон медуроем, чи бака. Хай, главнокомандующий. Главный шонам я. Главнокомандующий, сарлашкаршон, сарлашкари беназар. Бешон намешава. Неки барон гуфта буд, ки вай Шон нагуфтаги беназар просто. Гушлақа шумо насобдем, ки барон Шона гушлақа гуфт, ҳамура гуфтаги. Гӯшчапар. Гӯшчапар ҳамура гуфтаги. Не, охи гапа бин, мега, ки ман намехоҳам ҳар хел гӯшчапар, вақте ки ман зан дошта бошам, биёя мара. Не, ӯ гапаш метаф, ӯ гапаш дигар маъно дорад, но ба ин ростш када мешавад. Свободно мегӯй, ки хай, нему медонисти, ки Шон вижу да баш гапа гуфти, яъне агар не, и гапа ким кай гуфта буд? И гапа соли 2016 гуфта буд, ки баъди батл Шону. Батли абада Шон да мебурам, мега, ма паси абадаем, не ки мега, я лишь бы батл намекунам, барои ки ҳартон зану фарзанд дорем, ман намехоҳам як гӯшчапар биям, гунда вызов партояд домҷа. Баъди 6-1 нестай ҳами вызов. Иш дуюм гап ша, ҳами гапа бо або топ додагиай да. Ма я дар Инстаграму шакаи Беҳрӯз я видео партовку, ҳам я треке, ки пешина хондагӣ буд, доғи судия чия, ҳамира баъди гап чапи ки партов, Шахир партов. Дар Шахир ягон хел дахл надорад. Дахл надорад. Ма гуфтам, ки мумкин уна уш дахл дорад, лицемер дода рома нарас. Ҳамура наме, ҳамура партов неста, ай сарака партов. Хеле корода и чизо да барон зарари бад доранд, барои ки барона бин, чи хеле творчество қади рафт сай, ӯ берун ай репора гӯш доранд. Агар рӯзи хеле трекҳо хона, бо абран андеграунд медроя ва просмотрош меғалтанд ва статусшам паст мешавад. Барон бояд кор, ана Карлионам бояд кор накунам. Ма Карлион, Карлиона зора кесам, ки илтимос, аҳамият натей, видео накун. На бо треки нав провод гӯш кардӣ, чи хел крутой? Чи, Валерьянка? Ва шав дид, не, гӯш накардам, шав дидимш. Метонам марда. Ними шав буд, тамошо накардам ма трек. Мардак реально музыканта. Ай ай ошиқиёш унао кира дар чангак сини дарё парид, уш маъқул шудаге, айми андери хондагиш ҳами қавақ гӯш намекардам, ки кайски капитанаш. Трекош. Чангак адрини дарё паред, Король королева, ноли ноли, бо треки ята дига. Ай доимо доим во мето ҳамуш Король королева. Ана муш махулае ки? Герой героиня. Баъд чи, инаи треки Валерьянка. Иша гӯш накард, иша ами дидимш да YouTube, ҳамиша партофтам, ба фикрам. Тонист. Агар не, пешаи я треки дигаам хеле хонда буд, клипш кардаги буд ку, Галактика. Вай уровени, мисол, уровени ҳози Карлион хеле уровень дора, уровени чанд моҳпарӣ дора. Ва уровень моҳпарӣ кадом трекошай? Центри Душанбе намуам уровениам вой, ноли нолия, Герои героиня, бай наи Валерьянка. Уже панҷта треки уровени топ дора, мейнстрим. Ӯ дигарош мейнстрим нест. Уже не, ҳамин видеош қати. Шахер намебиромад, ба фикрам, видеошапак намешид. Не, не, ӯ пешаи Шахерам видео ответ мекард туда-сюда. Фикр мекунам, это временно осознавать мекуна, Карлеони корро бас мекуна. Баром примери ништягай, баром чӣ кор кардеста, амура любой кас, Фавикам совет метум, ки ягон хел видео пидео накунад. Хид медонӣ, ки мо Фавика видео барои намекунем, ки мехоҳем статусша нарасонем, но ҳар ҷо да видео каеса Фавика. Ман чандин бора гуфтасам, ки бача, ту тонистестай, чизе када тура уже гӯш доранд, но хес видео. Ишқи додар хондага, чӣ хондага. Конкурс карда, ким чӣ кор кард, боз статусша камтара хезонда баш, бо обратно ҷои худаш бурдаш. Ҳозир Фавикам бо ранги пешинашдаги. Уже шидестай. Агар ами я батли дига бирояд, ҳамун полни меғалта. Полни ҳамун Фавики 2018 мешавад. Карлеоншонам батл буроян, ҳамухе. Бале. Ами мақсад, ҳамун музикае ки кадастиян, ҳамун хе бираванд. Мейнстрим ай ту батл ждать намекуна, мейнстрим. Фақат трек. Аудитория калон дора, яъне касе беруна репай, вай мейнстримай. Касе гӯш намекунад май. Баъд суми калон да мейнстримай. Агар хиёл кунем, ки дар реп видео ответ кунӣ, туда-сюда сум кор мекунӣ, максимум 30 000 сомон маошда кор мекунӣ. Не ки мейнстрим да ту ҳамун сира зарби 10 мекунӣ. Карлион да ма як чизи дигаш дам чим, ки хеле ответи да видеошан майли, на инстаграми шумо да эфирам медуроя, наму касе ки нависондеси, ҳамво қатъиам ответ. Карлион нест. Вай Карлион худаш нест. Ту бовар дорӣ, ки Карлион будроя прямой эфир да гап зана? Шумо қабулш карден, навис, ки чӣ надорум, жалб надорум, қабул чӣ надорум. Мақсад қабул накардам, вай Карлион нест. Вай худаш неста, ма амура дидам. Единственный прямой эфири ма Шахер медроя, ай бачаҳакҳои хезе лонли дукас. Шахер метавона бо ранги пешина шуда? Шахер любой кор кара метавона. Гарени умния. Шахер медона маркетинг чие. Шахер внимание халқа ба худаш таваҷҷӯҳ привлекать кара метавона. Барои чи? Барои ки вай ҳам қати Шон рафту омад кардагия, ҳам қати Барон. Шахер, бигем, Шонбарон. Шонбарон, чизе ки ҳар диё отдельно. Оянда мумкин ягон продюсери бақувваттарин шавад. Аюса кандаг хеле ягон айда фикр намекунад, мумкин пеши Шон бирава. Нами рӯз дар прямой эфир савол шудам, ки Шахер сир канд. Гуфт: ман Шахер сир мекардагир. Вай марам видеом да гуфтум, вай ба фикрам, ки вайора сир кард ҳама. Хезе 2020 да даст шай. Да даст хай, 2020 буд мешава, хезе 21 мекунад, чиш мекунад. Охина мо корхонамон 2020 е, охириш реват 2020 чи 2021, ман реват 2021 кунам, ман реват 2020 соли 2015 регистрация кардем. 2020 давом каналшон да дастшон нестай ку, канал хезе 2020. Охи баъд исмезгара Шахиб да мемона ё ӯ да мемона? Фикр мекунам, чтобы ям хеле видео отвечак нашава, хиёл мекунам, канала ягон кор мекунам, ки чтоб тақсим шава. Тақсим не ки Шахиб. Агар ки тақсим нашава, баъд ответяк сар мешава. Боша, боша, бо. Не ки ҳамин коро да Карлион қуш нашава, вай статуси зур кардагиай повлиять мекуна карьерашда. Ҳамаи бачаҳако бикунам, ман видео кардам, ман видео кардам. Видеош карден уже? Гуфтен. Карлиона зора кардам, ки илтимос. Не ки ҳамаи треке ки Шахер хон ку, номаи фарзанд, номаи фарзанд, номуш ду мисраи охириш, хиёл мекунам, басай вода дар кор набуд, иқа видео суҳбат дар кор набуд, иқа туҳмат, ма талпа гуфта кандам, ай пешравии хидам. Хеле саршавиш да ответчон дод, хеле сразу даромад қати байн ай во кандак. Шахера фантазияш хуб кор мекуна. Ва любой темара ба любой тема совмещать карда метавонад. Хеле одамо маълуманд, ки дар давраҳои мактабишон иншоро зур менавистанд. Ман раҳмат мегӯм муаллима Мардоновара, ки моро маҷбур мекард, ки иншо бинависем. Баъд ҳама меомаданд, як ҷо бинависем. Ман ҳар китоб, ҳар ҷояшо пометка мегуфтам, ҷоро ман нависесам, ҳама менавистанд. Но муаллима мегуфт, ки фикри худта баён кун. Ман чизеро хондам, чизеро фаҳмида будам, ҳамуро менавистам фақат. Ягон анами чиз фантазията зиёд мекунад. Баъд любой темара ба любой тема медрорӣ, меброрӣ, исш мекунӣ. В общем, шон ай любой тема биромадан сабабаш ами иншоай. Ба савода. Иншо, фантазия. Ай худаш любой чӣ месӯзад. Бале, фикрта баён карда тонистан и уже IQ-та зиёд мекунад, интеллект. Видеотон дар шона мегӯен, ки чи андеграунд гуфташон мешава? Бале. Андеграунд репи ҳаққа? Не, андеграунд мақсад чизое ки чизе ки ҳастай, бояд ҳамура бига дар кӯчаву чӣ гап. Бизнес д чи андеграунд ҳофизорам ҳастанд. Мисол, кадом ҳофизо андеграунданд? Ози Азизбек Ҷураев ё ҳама андеграунданд. Ранги реп мехонанд, ба мисол. Ва ёра дар кӯча признавать кардагиянд, саҳнаҳои калонда не. Аки шона ҳаму хела? Бале, саҳнаҳои калонда шона признавать накардагиянд. Суруди сол, гала-концертҳои калон хеле дохи дидестай, ким ки отметить ш куна. Мисол, Шабнами Сурайё отметить ш куна, Зулайхо пеш бояд қатиш гап зана. Наимҷон рафт, қатиш бояд. Фирӯза Ҳафизова андеграундай, Наимҷон андеграундай, Шаҳриёр андеграундан. Ё ама кадоме туйдан, основной популярность шон ай туя ва ё андеграунда. Шабнами Сурайёрам. Туй мера, но популярность ш ай туй нест вая. Вая чи, Инстаграм. Вай трекоша медони, миллион миллион тамошо мекунад ва дар App Store дар ҷо ҳастанд трекҳои ва ёра мехаранд. Биё, ами темаи ҳофизо бубуроем, ки ҳофизо қати саркор кардан қиндай. Не, ҳофизоро мо просто тра хостум фаҳмонам, ки андеграунд ай мейнстрим чӣ фарқ дорад. Хуб, ҳазор раҳмат, акай Додихудо, барои саволомона ҷавоб додан. Чизе буд, хай, гирифтем. Бачако, шуморам ҳазор раҳмат, ки қадар вақтона тамошо карде гузарондем. Деҷа агар ки то охирша тамошо карда бошанд, тамошо намекунанд то охирша. Хай, бо мезгарем, ягон каси дигара меқапоян, хеливу барнома мекунем қатиш. Хай, то барномаи оянда. Саломат.